ман Ҳалимов Сайфулло, собиқ қомандони фронти халқии ноҳияи Вусеб бо тахаллуси Бобои Сайф, мардуми вилояти Кӯлоб маро ҳамчун Бобои Сайф мешиносам. имрӯз аз шабакаҳои интернетӣ ҳар хел гапҳои ношоям рафтеста нисбати миллати мо, давлати мо, Тоҷикистони мо. ман ҳамира гуфтанӣ ҳастам ки ҳамун одамое ки ҳамун паст меистанд гап мезананд, ҳамун оппозитсионере ки ҳастанд, ҳамун назариятҳои исломие ки ҳастанд, ҳамаи корро хичон кардану гирехтан рафтанд. имрӯз дар гардани мардуми Кӯлоб, дар мардуми фронти халқӣ ҳар хел гапҳои ношояму нокорама мерасонанд. ин ҳамаш дурӯғ. ҳамаи корроро хичон кардагианд, ҳамаи корроро хичон бурдагианд. эшони саттор хита ай мардуми восе мегирӣ хидат, ту чӣ хубӣ кардаи ай мардумда чӣ кор кардагӣ ту? чӣ қайнуми мардум гап мезанӣ? не ту хидат ки саттор чӣ хубӣ, чӣ дастгирӣ ба мардуми восе карда ё ба мардуми Кӯлоб? айнуми мардуми Кӯлоб мехезӣ ту гап мезанӣ. ки туро ҳуқуқ додай? чӣ хубӣ кардаи ба мардуми Тоҷикистон? иқа мардуми восе, иқа мардуми Кӯлоби кӯҳан мурдаг рафтак басӣ намекунад. имрӯз бо мехезен шайтониятон боду багонитона мекунем бо. ҳеҷ вақт мардуми Кӯлоб бо шумо нестай. мардуми Кӯлоб бо пешвои миллат буд ҳаст мебона. ҳеҷ вақт пагона набуд, намешава. мо як раҳ дорем. Тоҷикистон ба пеш бо амри Эмомалӣ Раҳмон барои тинҷии Тоҷикистон, барои сохти конститутсионии Тоҷикистон, барои пешвои миллат ҳамавақт мардуми кӯҳани Кӯлоб ҳаст, буд, мебона. мо ҳамавақт дар бари ӯ ҳастем. ту дар мардуми восе чӣ хубӣ кардагӣ бугӯ. намаки ҳазрати хуҷа сартез, намаки ҳазрати хуҷа момун курид мекунад тура. нону намаки ҳамиҷа садқаи ову нону намаки ҳамиҷа кунад тура. ту мехеза ким куҷо гап мезани нисбати шахсияти мардуми иҷа? ки тура иҷозат додай? какой ты имеешь право? кто такой ты по жизни? а куҷо гап мезани ту? худат ки ту? ох ту гап дори биё инҷара гап зан. Тоҷикистон ела ягон касоли президент маҳкам карда биен гап зане. 100 бор зоратон мекунам мегатон биен. қафотон ки ҷазира дустотон хунда олудаанд. имрӯз мехезен мардуми мора айдур ҳар хел фитна учрад. неки мардум ба фитнаҳои шумо ҳеҷ вақт намеравад. буд медонад мардум ҳеҷ вақт мардуми Кӯлоб фуромӯш намекунад. соли 92-93 ҳеҷ вақт бо шумо нестай. мардуми Кӯлоб ҳамавақт бо пешвои миллат буд ҳаст мемонад. мо тарафдори сулҳ, сано, тинҷӣ, оромӣ. хеле афсонагӯёт набаст ки зана гапзаниёт на интернет бозитона хита эшон мегирӣ садқаи номи эшонӣ кина. ту имрӯз мехезӣ командиро собиқ раҳматиёра нумошта мегирӣ сия мекунӣ бобоистан чола ҳар хел суханои гап мегирӣ фалон бемадон ёкиштан. мо зиндаем ки оли дар Тоҷикистон зиндаем медонем ки киракшн амри тақдиру рӯзи буд чон қати омӯгдан рафтан. ту ки ту мехезӣ ёра афсӯждат мекунӣ? нуми сайшо шамола чӣ мегирӣ? ту чӣ ҳақ дорӣ? ту данта чақақ барои нуми сайшо шамола гирифтан? тура ки иҷозат додаи ӯра бигӣ? ту чӣ хубӣ каи мардуми Тоҷикистон на мардуми воседа ё мардуми Кӯлобда? ту нуми Кӯлоба мегирӣ. барои нуми Кӯлоба гирифтан ту замонта бушу данта 100 бор бушу чақақ. шумо террористои назатиё хитон киштани мардума имрӯз дар сари мардум бурда ки мо зиндаем, мо медонем ки кира киштага ки чӣ кор кардага. мо ҳамавақт будем бо давлат, бо пешвои миллат ба ҳамроҳиш ҳастем. будем мардуми Кӯлоб ҳамавақт бо пешвои миллат ҳаст буд мебона. имрӯз бо сари баланд тантанавор ҳамин хел мардак вори сари баланд қад мегӯ иншолло фарзандонмон қати хеш табонмон қати аҳли мардуми ноҳия қати аҳли мардуми Кӯлоб қати ин Тоҷикистона сар баландона ҳам хизмат мекунем, ҳам нигоҳ мекунем. ай шумовори номардо ҳеҷ вақт пои шумовори номардои нохилоф дар ин сарзамин ҳеҷ вақт дигар наёяд.